ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни нимёна UFC Гилберт Бернс оиди рақиби дар пеш истода Шон Бреди фикрашро баён кард. ма бесаброна баргаштан ва ин шахсро фавран шикаст додан мехоҳам. ба худ ва хетерҳои худ исбот кардан мехоҳам ки ман ҳоло ҳам дар қатори ҷангварони топам ва ҳоло ҳам имконият дорам ки довталаб барои камарбанд шавам. ман ният дорам ки Шон Бредиро фавран шикаст диҳам. фикр мекунам ки ин корро дар 3 раунди аввал ба анҷом мерасонам. агар ки дар ин муҳориба осеб нагирам, пас ният дорам ки ба ҷангварони топи 5 визов диҳам ва то охири сол ё ин ки моҳи январ боз як муҳорибаи дигар гузаронам, гуфтааст Бернс. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Гилберт Бернс зидди Шон Бреди аллакай шаби 7 ба 8 сентябр дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. тобови ҷангори вазни сабук UFC Дэн Хукер ба Майкл Чендлер ва Дастин Порье муроҷиат карда чунин суханҳо гуфт: Дастин Порье ва Майкл Чендлер, номи маро нагиред агар ки реванш гузаронидан нахоҳед. шумо фахр карда истодаед ки маро шикаст додед, дар ҳоле ки ман ин муҳорибаҳоро 3 ҳафта пеш аз турнир қабул карда дар гаражи худ тамрин карда будам. номи маро нагиред агар ки боз бо ман ҷангидан нахоҳед, чунки ман ба сари ҳамаи шумо омада истодаам. ҳамаи онҳое ки дар рейтинг аз ман болотаранд, ман ба сари ҳамаи шумо омада истодаам, гуфтааст Хукер. ва дӯстон, ногуфта намонад ки Дэн Хукер дар охирон муҳорибаи худ ҷангори сахт Матеуш Гамродро шикаст дод, ки ин ғалаба ӯро дар рейтинги вазни сабук ба ҷои 5 баровард ва дар ҳамон муҳориба Дэн Хукер дар ҳақиқат баромади олиҷаноб нишон дод. шаби гузашта варзигари тоҷик ҷангори вазни 57 килограмми ACA Анис Якубов ба шаҳри Краснодар омад ва навор карда ба ҷангори вазни худ Вартан Асатрян чунин суханҳо гуфт: Вартан, маро кофтан дар кор нест, ман аллакай дар Краснодарам, туро дар ин ҷо надида истодам, лекин ба наздикӣ вомехӯрем, гуфтааст Анис. ана дар поёни навор бошад Вартан чунин суханҳо навишт: ту аз чӣ сабаб фикр кардӣ ки ман туро кофта истодам? дуюм ин ки ман дар вокзалҳо намегардам, то ин ки ту маро дар он ҷо бинӣ. рӯзи 8 вомехӯрем, навиштааст Асатрян. ва ана акнун дӯстон, аз ҳама ҷои асоси ин воқеа барои чӣ Анис ба Краснодар омад ва барои чӣ Вартан навишт ки рӯзи 8 вомехӯрем, ҳозир мо ҳамаашро ба шумо мефаҳмонем. рӯзи 8 сентябр дар Краснодар турнири ACA мегузарад ва чӣ гуна ки мебинем Анисро ташкилот ба он ҷо даъват кардааст, то ин ки бо Вартан муҳорибаи рӯбарӯ гузаронанд. ин фикри шахсии ман аст ва ман фикр мекунам ки ташкилот рӯзи 8 сентябр байни Анис Якубов ва Вартан Асатрян муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронанд ва дар ҳамон ҷо саҳнаи муҳорибаи онҳоро таъин мекунанд. барои ҳамин дӯстон, хабарҳои навро интизор мешавем. чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Хабиб Нурмагомедов оиди амакбачааш Усман Нурмагомедов фикрашро баён кард. усман ояндаи ин варзиши мост. дар муҳорибаи навбатӣ ӯ нишон медиҳад ва исбот мекунад ки барои чӣ ӯ яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон аст. ӯ насли нави варзигарони зали моро муаррифӣ мекунад. ман ва усманро падари ман тамрин медод. ҳозир бошад худи ман ба ӯ тамрин медиҳам. мо бо ӯ дар зал аз 15 сол зиёд шуд ки якҷоя тамрин мекунем. усман доимо мақсаддор буд ва маҳз барои ҳамин ӯ то ҳол ҷангвари бебохт аст, гуфтааст Хабиб. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабуки Беллатор байни чемпион Усман Нурмагомедов ва довталаб Александр Шабли аллакай шаби 7 ба 8 сентябр дар турнири Беллатор баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.